Ассалому алайкум дӯстон. ҳозир мо оиди хун суҳбат мекунем. Хун яке аз ахлоти чоргона аст. Фоидаи вай дар бадан он аст, ки ба узвҳои бадан ғизо медиҳад, баданро аз гармӣ ва аз рутубат таъмин мегардонад. Оиди давоҳо барои хун дар аввал ҳар он чиро ки хӯрдани он барои хун фоидаи зиёд дорад пешниҳод хоҳад шуд. Хӯрдани тарбуз, ҷигари мурғобӣ, ҳар рӯз 40 дона, яъне 40 адад чилон, ҳамчунин юнучхаро пухта бо шакар хӯрдан, мурғи хонагӣ, нок, тути сафед. Дигар пешниҳоде ки яъне бисёр нафъи калон дорад ба хун, ин мана ин мурчи куфта, мана ин мурче ки куфта ҳаст, ҳамин хӯрдани ҳамин дар кадом ҳолате набошад, бо ягон чи истифода карда хӯрдан, ҳамин боис мегардад ки хун суюқ, яъне тунук мегардад. яъне бисёр фоидаи калон дорад хунда. Баъд оши угро, яъне оши бурида ҳам мегӯянд, ҳамина оши, яъне хамир реза кардара, ҳамина агар бо дорчинӣ, ман ҳамин русияш қатъи корица мегӯянд, ҳамин қатъи агар якҷоя карда, яъне ҳамин истифода карда, ин як мурчра монандӣ дорад, агар ҳамин истифода карда бо ҳамун оши угро агар истеъмол кунем, ин хунро солеҳ, яъне тоза мекунад. Баъд дигар пешниҳоде ки мешавад, ман ҳамин ангурро аз дарахт ҷудо карда 2 рӯз баъд, ки яъне бодаш дур шавад. яъне вақте ки мо ангурро аз дарахт чиндан, яъне ҳамун чинда баробар нею, ҳамина як 2 рӯз камушда нигаҳ кардан дар кораи, баъд чӣ тавр истифода кардан дар кор. Баъди ин, баъди 2 рӯз гузаштан ангурро пӯсту тухмашро партофта хӯрдан лозим аст. яъне баъде ки 2 рӯз, камушда 2 рӯз гузашт, баъд аз дарахт гирифтан, ҳамина ҳам пӯсту ҳам донаи ҳавая ҷудо карда истеъмол кардан дар кор. Ин боис мегардад ки хун тоза шавад. Мо танҳо ҳозир дар бораи давоҳои хун гуфта, оиди дигар иллатҳое ки ба хун бисёр наздикӣ дорад, аз ҷумла фишорбаландӣ, яъне паст шудани фишори хун ва ба ин монанд насиб оянда маводҳои ҷолибу конкретӣ пешниҳод хоҳем кард. боқӣ бародарон дар амони худованд бошед.